салому алейкум, бародарон ва хоҳарони азиз. Намерӯзаи соати 12 шаб як ҳолата дар интернет мебинем ки бисёр одам зиқ мекунад. Бисёри бародарону хоҳарон дар историҳошон дар лентаи инстаграм мисол моро ба шаби қадр табрик кардистанд ва дар ҳамонҷо талаб доранд: ай худо ки худо ами мушкилои моро осон бигардон, худо коронавирус ай мо дур кӯ, ё ки худо ту бахшандаву меҳрубон ҳастӣ, моро бубахш. Ва ман ба хеле одамо як савол дорам ки шумо бародарон хоҳарон фикр мекунед ки ами инстаграм ҷойнамоз аст ва ё Марк Цукерберг барои шумо ҳамчун ҳамчун худо аст ки дуо талаб мекунед ки Марк Цукерберг дуои шуморо қабул кунад. Ва биёин реалист мешавем. Ҳамаира барои 100% лайк, як намедонам чанд подписчики ки дорен, барои аввол мекунад ки нишон тен ки шумо як инсони бигӯем диндустору ба ислом ҳастед, ба фаҳм ҳастед. аммо ин тавр нест. Чӣ дар кор ами худ намоишкуниву дуо кардан дар инстаграм? хубаш аммо инстаграм та интернета бикаш як 3-4 соат дар ами шаб рафта дар сари ҷойнамоз барои худат, барои худот, назди худо дуо талаб кун ва ҳамун бигӯем 1000-2000 лайке ки дар ту дар инстаграм мемонанд, ягон чӣ намеорад бе ғарзе ки офарин маладес. ва як лайке ки аз боло барои ту монда мешавад, барои ту беҳтар аст, ҳамаи мушкилиёт осон мегардад. бародарону хоҳарон, биёед худ нишонтиро бас кунед ва бо фаҳм бошед.